Салом ва рӯз ба хайр, бинандагони азиз. Имрӯз 20 июл аст ва дар барномаи Ахбори Озодӣ охирин хабарҳо аз Тоҷикистон ва ҷаҳонро пешкаши шумо мекунем. Ман Мумин Аҳмадӣ ҳастам. Сархати хабарҳо. Вазорати маориф мегӯяд, аблава набуд ва садҳо хатмкунандаи донишгоҳу донишкадаҳо ихтиёран ба артиш рафтаанд. Ҳар як нафаре ки мард аст, махсусан ман фикр мекунам, бояд инҳо ҳатман дар сафи қувваи мусаллаҳ хизмат кунанд. Кай Украина имкони содироти ғалла ба хориҷро пайдо мекунад? Таҳдиди буҳрони саросарӣ Путинро водор кард сари мизи гуфтушунид нишинад. Ягона мавзӯе ки ба фикри ман онҳо ба мувофиқа мерасанд, ин масъалаи содироти ғалла аст. Бахши бузурги дарахтони боғе ки Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара бо сарфи беш аз 8 миллион сомонӣ ба бунёдаш асос гузошта буд, хушкидаанд. Барномаро бо хабаре аз қазияи Далери Имомалӣ, журналисти шинохтаи тоҷик, оғоз мекунем. Билол Иброҳим, раиси ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, иқрор шуд, ки бар асоси шикояти ӯ Далери Имомалиро боздошт кардаанд. Ӯ иддао кард, ки гӯё Далер тахриби хонаҳо дар ҳудуди ин ноҳияро нодуруст шарҳ додааст ва ба кори намояндагони ҳукумат монеъ шудааст. Созмонҳои байналмилалӣ боздошти рӯзноманигорро маҳкум карданд ва онро як нав таъқиб барои танқид номиданд. Тафсилоти бештар дар гузориши Каюмарси Ато. Барои чӣ вай монеагӣ эҷод мекардааст барои рафти иҷрои вазифаҳои хизматии мо шикоят намекардаем. Раиси ҳукумати ноҳияи Шоҳмансур тасдиқ кард, ки аз Далери Эмомалӣ, рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик, ба додситонӣ шикоят кардааст. Билол Иброҳим мегӯяд, Далер аз вайронкунии хонаҳо дар ин ноҳия хабар дод, аммо назари тарафи дигарро нагирифт. Ин дар ҳолест, ки худи раиси ноҳия дархости Далери Эмомалиро барои суҳбат рад карда буд. Аввал омӯхтан дар кор, баъд, мебахшед, рафтор кардан дар. Пас аз он гузориш, Далери Эмомалиро рӯзи 4 июн бозпурсӣ карда, ба гуфтааш чанд шапотиву мушт заданд ва рӯзи 15 июн ӯро дастгир ва ба 2 моҳ ҳабси пешакӣ гирифтанд. Далери Эмомалиро бар асоси 3 банди қонуни ҷиноӣ гумонбар медонанд, аммо худашу наздиконаш бахши асосии иттиҳомотро рад карда, созмонҳои байналмилалӣ озодиашро хостанд. Як банди қонун тиед, ки рӯзи қабули шаҳрвандонро мумкин нест навор гирифтан. Мутаассифона, дар баъзе мақомоту идораву ниҳодҳо ҳамин гуна бархурд мекунанд бо рӯзноманигоро, мутаассифона. Дар ин навори Далери Эмомалӣ дида мешавад, ки ӯ мехоҳад аз мақомоти ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе шарҳи тахриби хонаҳоро гирад, вале ӯро ба назди раиси ноҳия роҳ намедиҳанд. Он воқеаро раиси ҳукумати ноҳияи Шоҳмансур Билол Иброҳим чунин шарҳ дод. Мо омода будем, ки ҳамун нафарро қабул кунем. Ҳамун соат, ҳамун дақиқа, мебахшед, қабули ман рафта истода буд. Шахси мутасаддӣ оид ба қабул омадан, гуфтанд, ки ман гуфтам: марҳамат, бенавор, марҳамат, ман омода ҳастам, ки қабул кунам. Рӯзноманигорон ва коршиносон мегӯянд, барои ба навор гирифтани ҷараёни қабули раисони ноҳия қонунгузории кишвар маҳдудияте пешбинӣ накардааст ва ба бовари онҳо рафтори Далери Эмомалӣ низ ғайриқонунӣ набуд. Қонуншиканӣ вуҷуд надошт. Агар вай дар қабулгоҳи раис ба вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ роҳ медод, онҳо бояд мувофиқи қонун санад тартиб медоданд ва онро ба мақомоти дахлдор пешниҳод мекарданд. Яке аз бозорҳое ки Далери Эмомалӣ қаблан аз чандин қабулгоҳи вазирону раисони идораҳои давлатӣ дар Тоҷикистон навор гирифта, ба ҷуз аз хадамоти алоқа ва раиси он Бексабур бо мушкиле дучор нашуда буд. Далери Эмомалӣ ва ҳамкораш Абдуллоҳ Ғурбатӣ рӯзи 15 июни имсол боздошт шуданд. Дастгир шудани онҳо, ки бештар дар бораи мушкилоти мардум барнома таҳия мекарданд, вокунишҳои зиёдро ба миён овард. Мақомот дар Тоҷикистон дар 3 моҳи охир 7 рӯзноманигор ва блогерро дастгир карданд, ки боиси нигаронии созмонҳои ҳомии ҳуқуқи башар шудааст. Мақомот то кунун даъватҳоро барои озодии рӯзноманигорон нодида гирифтаанд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Идомаи барнома. Шумо шояд хабарҳо дар бораи аблава ё бо зур ба артиш ҷалб шудани донишҷӯёнро дар даъвати баҳорӣ шунидед. Ҳоло Вазорати маориф мегӯяд, донишҷӯён аблава нашудаанд, баръакс садҳо хатмкунандаи донишгоҳу донишкадаҳо ихтиёран ба артиш рафтаанд. Ба гуфтаи Раҳим Саидзода, вазири маориф ва илми Тоҷикистон, бештари онҳо донишҷӯёни риштаи ҳуқуқ буданд. Чаро маҳз бештар онҳо ба артиш ҷалб шудаанд? Посух дар гузориши ҳамкорам Сарвинози Рӯҳулло ва Барот Юсуфӣ. Вазири маорифи Тоҷикистон мегӯяд, дар мавсими баҳории даъват ба артиш садҳо нафар хатмкунандаи муассисаҳои оливу касбии кишвар ба сафи нерӯҳои мусаллаҳ довталабона пайвастанд. Ба гуфтаи Раҳим Саидзода, аксарияти довталабон хатмкардаҳои риштаи ҳуқуқшиносӣ буданд. 2333 нафар хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ба сафи артиш рафтанд ва бештари онҳое ки ба сафи артиш рафтанд, инҳо нафароне ҳастанд, ки риштаи ҳуқуқро хатм карданд. Ва шумо хабардор ҳастем, ки тибқи қонунҳое ки ҳозир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, нафароне ки ба дар сафи, яъне сохторҳои қудратӣ фаъолият мекунанд, инҳо бояд ҳатман дар сафи артиш хизмат карда бошанд. Вазири маорифи Тоҷикистон афзуд, таҳсил дар зинаи магистратура низ як зинаи таҳсилоти олӣ аст ва замони таҳсил магистрантҳо низ бояд аз хизмат дар сафи артиш озод бошанд. Мо тарафдори он ҳастем, ки ҳамино ҳам аз сафи аз хизмат ҳозира шуда озод карда шаванд, лекин як нуктаи дигарро фаромӯш кардан дар кор нест, ки ҳар як нафаре ки мард аст, махсусан ман фикр мекунам, бояд инҳо ҳатман дар сафи ҳуқуқҳои мусаллаҳ хизмат кунанд. Соҳибназарон бар инанд, ки даъвати иҷбории магистрантҳо ва аспирантҳо замони таҳсил ба артиш боиси он шудааст, ки аксари онҳо аз идомаи таҳсил даст кашида ё ба муҳоҷирати корӣ рафтанд ва ё ба корҳои дигар машғуланд. Таҳлилгарони бахши маориф бар инанд, ки барои бо усули иҷборӣ ҷалб накардани ҷавонон ба артиш шеваи даъват тағйир дода ва ҳамзамон тарбияи ватандӯстии ҷавонон аз зинаи мактабӣ роҳандозӣ шавад. Аспирант вақте ки мехоҳад, ки ягон равияи илмиро инкишоф диҳад, вай мақсади ба артиши миллӣ, гӯем ки, ё ин ки дар кори ҳарбӣ худаша бахшида наметавонад. Бар асоси қонуни нави хизмат дар артиш, ҷавононе ки кафедраҳои низомиро хатм мекунанд, танҳо баъд аз 12 моҳи хидмат дар артиш соҳиби рутбаи афсари эҳтиётӣ хоҳанд шуд. Дар гузашта хатмкардаҳои донишгоҳҳое, ки дорои кафедраҳои ҳарбӣ буданд, бо иштирок дар давраҳои 40-рӯза соҳиби билети ҳарбӣ шуда рутба мегирифтанд. Магистрантҳо ва аспирантҳо ба фарқ аз солҳои қаблӣ ин гуна имтиёз надоранд. Мувофиқи қонуни пешина, онҳо ҳаққи ба таъхир гузоштани хидмати сарбозиро ҳангоми таҳсил доштанд. Мақомот мегӯянд, бар асоси тарҳи нав танҳо ҷавононе, ки дар риштаи докторантура таҳсил мекунанд, аз хизмат озод ҳастанд. Ҷанги Русия дар Украина аксар кишварҳои дунёро ба буҳрони ғизо ё гуруснагӣ рӯбарӯ кардааст. Бо таваҷҷӯҳ ба ин таҳдидҳо, Владимир Путин, президенти Русия, бо раисҷумҳури Туркия Раҷаб Тайиб Эрдуғон дидору гуфтугӯ кард. Як ҳадафи ин мулоқот ҳам дубора оғоз кардани содироти ғаллаи Украина тавассути Баҳри Сиёҳ аст. Гузорише дар таҳияи ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳро тамошо кунед. Ҷанг дар Украина дастрасии кишварҳои ҷаҳонро ба гандум мушкил кардааст. Ин вазъ метавонад қаҳтӣ ва буҳрони ғизоро ба миён оварад ва нарх дар бозорҳои ҷаҳонро шадидан боло барад. Мақомот вазъро нигаронкунанда медонанд. Украина панҷумин кишвари содиркунандаи гандум дар ҷаҳон аст ва ба сегонаи кишварҳои бузурги содиркунандаи ҷувори мака, ҷав ва тухми офтобпараст шомил шудааст. Соли 2021 қариб 40 миллион тонна ғалла ва 50 миллион тонн пестаи офтобпарасту ҷувори мака истеҳсол кардааст. Ин кишвар то оғози ҷанг ҷаҳонро бо маводи ғизоӣ таъмин мекард. Ҳоло худ ба кӯмак ниёз дорад. Украина ва бархе аз манобеи ғарбӣ Русияро ба дуздии гандуми Украина ва интиқоли он ба қаламрави кишвари худ гунаҳкор медонанд. Туркия, ҳамсояи бонуфузи Русия дар ҷануби Баҳри Сиёҳ, барои ҳалли ин масъала нақши миёнравро ба уҳда гирифтааст. Коршиносон дидору мулоқоти раҳбарони Русия ва Туркияро дар Эрон як имконияти нав барои дарёфти роҳи ҳал медонанд. Ягона мавзӯе ки ба фикри ман онҳо ба мувофиқа мерасанд, ин масъалаи содироти ғалла аст. Ин як масъалаи хусусӣ аст ва ман фикр мекунам, ки ба ин ё он шакл, албатта на ба осонӣ, ҳал мешавад, чун ҳам Туркия ва ҳам Русия ба ин манфиат доранд. Ин нахустин мулоқоти Путин бо президенти Туркия баъд аз оғози ҳамлаи Русия ба Украина аст. Ин мулоқот дар ҳоле сурат мегирад, ки Владимир Путин борҳо таъкид кардааст, дар пеш омадани буҳрони ғизоӣ ва амалиёти ҷангии Украина айбдор нест. Ба гуфтаи президенти Русия, ин иттиҳом натиҷаи он чизест, ки ӯ онро русофобияи ғарбӣ меномад. Бори дигар таъкид мекунам, ин мушкили имрӯз ва ҳатто 3-4 моҳи охир нест ва аниқ аст, ки ин мушкил бо айби Русия ба миён наомадааст. Тавре ҳоло бархе аз ҳарзагӯҳо изҳор медоранд ва кӯшиш мекунанд дар ҳар мушкили пешомада дар иқтисоди ҷаҳон кишвари моро айбдор кунанд. Камчин ва гарон шудани нархи маҳсулоти ниёзи аввалро аллакай на танҳо дар кишварҳои ғарб, балки дар Русия низ эҳсос мекунанд. Ин ҳам яке аз омилҳоест, ки президенти Русияро водор кард, то сари мизи гуфтушунид нишинад ва барои аз саргирии гардиши ғаллаи Украина роҳ ҳал биҷӯяд. Ва гузорише аз ноҳияи Данғара. Дарахтони боғи майдони парчами ноҳияи Данғара, ки телевизиони давлатӣ аз он тавсиф мекарданд, хушкиданд. Ин майдонро соли пеш Эмомалӣ Раҳмон, президенти кишвар, расман боз карда буд. Дар он ҷо 9000 дарахти нодир шинонида ва беш аз 8 миллион сомонӣ сарф карда буданд. Ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш дорад. Ин дарахтони майдони парчами шаҳри Данғара хушкидаанд. Майдонро як соли пеш бо ширкати президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон боз карда буданд. Барои он соҳибкорони маҳаллӣ ҳудуди 8 миллион сомонӣ сарф кардаанд. Масъулони майдон мегӯянд, дастур гирифтаанд дарахтони хушкидаро ҳисоб кунанд. Айни ҳол ба қайдгирӣ барои дарахтони хушкшуда рафта истодааст. Дар фармон 15 август, 15 июл омадагӣ, мо ҳамаша ба қайд гирем ва Майдони парчам 3 гектарро ташкил дода, дар он ҳудуди 9000 дарахт шинонда шудааст. 615 адади онҳо, ба қавли масъулони ноҳия, дарахтони ороишӣ нодиранд. Боғи парчами ноҳияи Данғара 16 июни соли 2021 аз сӯи президент Эмомалӣ Раҳмон кушода шуда буд. Аммо дар ин боғ мушоҳида мешавад, ки баъзе дарахтон хушк шудаанд. Мақомот дар ноҳияи Данғара мегӯянд, ки онҳо талош доранд дарахтони хушкшударо дубора барқарор созанд. Ин бори аввал нест, ки баъди боз кардани чунин маконҳо муддате нагузашта ё дарахтон хушк, ё сохтумону ороишот вайрон мешавад. 8 моҳи пеш дар ноҳияи Муъминобод пояи парчами миллиро кушодаанд, аммо аллакай пас аз 5 моҳ бахше аз он макон вайрон шуда, заминаш нишаста буд. Ҳоло Данғара се боғи парчами миллӣ дорад: яке дар деҳаи Пушинг, дигаре дар ҷамоати Исмат Шариф ва сеюмӣ дар маркази ноҳия аст. Ҳамаи ин майдонҳо дар 3 соли ахир бунёд шудаанд. Ҳоло дар ҳар шаҳру ноҳияи Тоҷикистон майдонҳои парчамро дидан мумкин аст. Дар ифтитоҳи ҳар яки онҳо раҳбари кишвар ширкат кардааст. Нашрияи Мерит биографии бритониёӣ як навраси тоҷикро дар баробари 5 наврас дар дунё қарор додааст, ки чеҳраи ғайримаъмулии нодир ва шакли зоҳиран фарқкунанда доранд. Муин Зайдуллозодаи 11сола, ки бо падари муҳоҷираш дар Русия зиндагӣ мекунад, бо мижгон ва абрувони дароз дар ин қатор ҷой гирифтааст. Мижгону абрувони ӯ беш аз 4 сантиметр дарозӣ доранд ва барои ин дар китоби рекордҳои Гиннес ҷой гирифтааст. Поёни барномаи Ахбори Озодӣ, вале шумо метавонед ҳар лаҳза дар сомонаи Озодӣ, Фейсбук, Инстаграм, Телеграм ва Твиттери Радиои Озодӣ хабарҳои моро бихонед ва наворҳои моро тамошо кунед. Бо мо бошед. Худо нигаҳдор.